Привет! Отправляйте деньги с Екатеринбурга в Таджикистан вместе с сервисом Фрисби и Душанбе-Сити. Биё, аз мо шинем. Нақша аз дима. Якта гапам ай. Мана мо анча эсим мегардим деқити. Ба наздики ман хонангоя завчига мефисонди, ки ман хони шумове. Лекин пеш аз вай як чиза пурсам, ростиша гӯ. Малаш? Ҳамин ғайр аз ман чанд кас ки гаштаки ту? Гӯ, гӯ, ростиша гӯ. Гӯм, ҷанг намекунед? Не, не, ҷанг намекунам. Обещайте? Обещать мекунам, ваъда метиҳам, ки ҷанг намекунам. Ту натарсида, фақат росташа гӯ, гапи дурӯғ набошад мобайни монда. Шиш кас ки. Шиш кас ки? Шиш кас ки бошад, ман ҳафтумаш будиям, диа? Не, чорумаш. Чорумаш? Ҳа, дурӯғ нагӯ гуфтид, дурӯғ нагуфтам. Не, ҷанг намекунам гуфтид ку, ваъда додид ку. Я мадика капаш якта. Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.